ба марҳилаи комёбиҳои баъдӣ шомил гарданд. бале, ва акнун боз дигарон инҷо Шариф Назриев паҳлавони шаҳри Кӯлоб камарбанди сафед дорад ва аксари он чеҳраҳое ки ба майдон меоянд ва ҳарифаш аз ноҳияи Файзобод, ин собиқ варзишгаре ки таи солиёни дароз майдондорӣ карда буд ва бо ҳамон сабабҳое ки тамрини худро маҳдуд кард ва бо ҳамон имкониятҳои мавҷуда мавсуф натавонист ки маҳорати худро такмил диҳад. Шариф бошад албатта имсол қадам ба баҳори 19 гузошт ва фарзанди яке аз паҳлавонони шӯҳратёри мамлакат Хайрулло Назриев, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, чемпиони ҷаҳон дар риштаи гӯштини ҷудо ва самбо миёни собиқадорон ва акнун имрӯз ин чеҳра ки қомати баланд дорад, паҳлавони умедбахши мамлакат дар рақобати дуюми худ бубинем ки чӣ корро метавонад ки сомон диҳад. Дар як давр Шариф Назриев муваффақ шуд. ин ҳам дар гилеми баъдӣ буд. баъдан довар Одил Холиев аз ноҳияи Рашт амр кард ки истед. ин ҳолат албатта ба инобат гирифта намешавад ва Холиев инҷо ишора мекунад камарбандро дуруст доштан, дуруст бастан. албатта боз ҳамон омилҳои асосии рушдёбии варзишҳои суннатӣ алалхусус гӯштини миллиро ки аз ҷониби кумитаҳои марбут ба соҳа таъкид карда мешавад, чӣ аз ҷониби федератсияи гӯштини миллӣ, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки бояд албатта дар баргузории албатта мусобиқаҳои ҳам милливу ҳам давлатӣ ки албатта анъанаҳои суннатӣ инҷо ҳам бештар ба назар гирифта мешаванд, боз ҳамин омилҳо ҳам мавриди ам қарор гиранд. Шариф инҷо ҳам боз бо ҷуръатона талош меварзад. ҳар ду паҳлавон дар як ҳолатанд. Шариф имконияташ беҳтар шуд, аммо даст ва ниҳоят даст. ин усулро бидуни доштани даст амалӣ кардан ғайриимкон аст. инро Шариф бояд беҳтар донад ва ҳарифаш ҳам хуб эҳсос кард, чун вақтро кашол додан ҳар ду паҳлавон ҳам бо ризогии якдигар аз майдон берун мешаванд ва бо нафарони дигар рақобат мекунанд. боз ду нафар паҳлавони хеле маъруф ва шӯҳратёри кишвар ба майдон меоянд. инҳо Саид Ҷалол Саидов дар тантанаи ҷашни наврӯзи байналмилалии ноҳияи Рашт ширкат доштанд ва ҳамчунин Шоҳрух Амирхонов, паҳлавони шаҳри Кӯлоб Шоҳрух Амирхонов ва варзишгари маъруфи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ноҳияи восе Саид Ҷалол Саидов вориди майдон шуданд. ва ҳоло ҳам боз ду паҳлавони гаронвазни дигар Абубакр Зоиров ва Саме Афғонов аз ноҳияи Муминобод ба майдон баромаданд. Саме паҳлавони канори канори ростбудаи довар ки чун ҷояшон зуд иваз мегардад ва Абубакрро аллакай мухлисон хуб пайхас кардан, шинохтанд ки баъди оне ки Саид Муминро шикаст дод, боз ҳам ҳуқуқ пайдо кард ки роҳи муборизаро барои албатта тай кардани ҳамон панҷгонаи муддаии шоҳҷоиза идома диҳад. Абубакр фаъолтар аст, Саме бошад чун ба зону афтид ва акнун боз аз рост рақобат идома меёбад дар ин ҷараён. дар гилеми дигар ҳам боз паҳлавонони шӯҳратёри мамлакат ғазалшои Давлатшоҳ ва Хуршед Маҷидов қуввозноиро навакак оғоз карданд. Хуршед инҷо эътироз дорад барои нодуруст будани либосҳои паҳлавони ноҳияи Ёвон. Абубакр ва Саме бошад дар гилеми аввал ин ду паҳлавони гаронвазн ҳам муборизаро идома дода истодаанд ва бориши борон ба рафти баргузории мусобиқаҳо то андозе таъсир расонид ва чун ин лаҳза ки дигар як ҳолати лағжидани паҳлавонон ҳам дар майдон албатта аз истисно дур нест. инҷо ҳам дигар имконияти дар болои гилем рақобат кардан нест ва сардовари мусобиқот ва доварон ҳам ба хулосае омаданд ки зурозмоии паҳлавонон акнун дар
марҳилаи баъди болои сабза сурат гирад. ҳамон анъанаи бобоӣ, ҳамон суннатҳои ниёгон акнун инҷо ҳам риоя гардид. ғазалшоҳ, хуршед маҷидов камарбанди сиёҳ дорад. ҳарду аз гилем берун баромаданд. чун баён кардем, довар Одил Холиев ба канори рост таваҷҷӯҳ мекунад. муборизаро паҳлавонон идома медиҳанд. ғазалшоҳ аз соли 2017 вақти оне ки дар шаҳри ҳисор яке аз паҳлавонони маъруфи гаронвазни ӯзбекистон муҳсин асомуддиновро шикаст дода буд, шӯҳраташ дар гӯштини миллӣ хеле авҷ гирифт ва хуршед маҷидов баъди ҳамон музаффарияти пайвастааш дар мусобиқаи ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар гӯштини ҷудо дар шаҳри ваҳдат, ин мусобиқаи байналмилалӣ бо иштироки намояндагони 15 кишвари ҷаҳон баргузор гардида буд ва ягона тоҷикистонро хуршед маҷидов воқеан маърифӣ кард. новобаста аз оне ки мақомҳои ифтихориро ба даст наоварда бошад ҳам, аммо истеъдодаш аз мадди назари ҳаводорон ва мухлисони гӯштини ҷудои кишвар дур намонд ва зери шиоре ки ба хотири ҳимоя ва ҳифзу эҳтироми бузурги арзишҳои бузурги миллӣ, парафшонии парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, ин варзишгари аз ҳама хурдтар дар ин мусобиқот ки 18 сол дошт, дар муқобил бо чемпиони ҷаҳон, барандагони ҷоизаҳои ифтихории мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар гӯштини ҷудо ва иштирокчиёни бозиҳои олимпӣ мубориза бурд. ҳатто дар муқобил бо Абдулло Тандриев ки як истеъдоду ҷолиб нишон дод. аммо имрӯз ҳам ғазал ва ҳам хуршед натавонистанд ки қасди нокомиҳои соли 2017-ро ситонанд. таваҷҷӯҳ мекунем дӯстони азиз ба зурозмоии ду паҳлавон, ду абармарди майдони гӯштини миллӣ. инҳо Шамшод Абдуллоев, паҳлавони ноҳияи Рашт бо хилъати сурх ва Шоҳрух Амирхонов бо хилъати сафед ки майдонро зиннату ҷилои дигар бахшид қадами ҳарду паҳлавон. як талоши Шоҳрух Амирхонов инҷо ҳам ва зуд аст ки дар ин ҷараён боз ҳам Шамшод албатта ба ҳамон самти дилхоҳи худ баргардад. дастро медорад, аммо инҷо остинро доштанаш афзалтар аст. Шоҳрух ҳам хуб медонад усулҳои маъмул ва амалҳои пайвастаи бо муваффақонаи ҳарифаш. ой, як лаҳзае ки боз ҳам пешпо ин усуле ки хеле хавфнок аст барои Шоҳрух Амирхонов, чунки дар бархе аз комёбиҳои Шамшод маҳз амалӣ кардани ҳамин усул боис гардида буд. Шамшод камарбанди ҳарифро айни муддао дошт. инҷо бо истилоҳи дифоъ ё блок, чун ишорае ки дар инҷо дастро рост ба камарбанди ҳариф бурд, ин дар гӯштини миллӣ албатта мамнун нест, аммо дар гӯштинҳои дигар баъди албатта сипарӣ гардидани маҳз дар гӯштини ҷудо баъди сипарӣ гардидани сонияҳои лозима баъдан ҳам инҷо довар муҷозот мегардад. хеле шаҳомат ва зебогии гӯштинро дар ҳузури мухлисони беш аз 17,000 нафар дар ин тантанаи бо шукӯҳи наврӯзи ноҳияи Рашт ҳарду паҳлавон нишон доданд. бубинед ки дар майдон аллакай шумораи мухлисон, чун баён кардем, хеле ва хеле зиёд аст, ҳатто ҷои нишаст ҳам нест ва инҷо ҳам мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ маҳз барои чеҳраҳои асил, маҳз барои эҳёи варзишҳои суннатии гӯштини миллӣ ин тадбири заруриро амалӣ карданд ки тантана ва шаҳомату шукӯҳи бузурги Наврӯз таҷассум ёбад, ҷавонон дастгирӣ ёбанд, наврасон рӯҳбаланд шаванд ва фардои худро ҳам тавассути нақшаҳои мураббиёни хеш дар роҳи музаффарияту пирӯзӣ албатта дар болои гилем дар тамринҳо сипарӣ кунанд ки ин ҳам фарҳанг аст, ин ҳам одоб аст, ин ҳам ахлоқи ҳамидаи насли наврас ва тарбияи дурусти ояндаи насли наврас албатта дар самти маърифии ватани маҳбуби мост.
рақобат ҳамоно идома меёбад. Шоҳрух як муборизае ки бурд самар наовард ва Шамшод Абдуллоев ҳам се кӯшише кард, инҷо бидуни муваффақият паси сар шуд. мухлисон пас монанд дар ҳамин наврид. интизори амри раиси кумитаи тадорукотро мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт шоҳҷоиза мукофоти олиро баъди сипарӣ гардидани албатта дақиқаҳои аввал таъсис доданд. дар муқобил ана бо Шамшод Абдуллоев ки имрӯз паҳлавони шаҳри Кӯлоб Шоҳрух Амирхонов чун ба майдон баромад. Мерседес Бенз ва боз мукофотҳои дигари пуливу молӣ, боз ҳаминҷо илова ба зам беш аз 4000 сомонӣ ва боз инҷо ҳам аллакай шоҳҷоиза ва баъдан ҳам як амалу ҳаракатҳои бештари ҳарду паҳлавон ки табъи дили мухлисон буд. инҷо ҳам боз кумитаи тадорукотро бетараф нагузошт ва боз ба ҳамон мукофотҳо боз мукофот зам мегардад. Супер ҷом 8 мукофоти оливу арзанда. ин амал ҳам бо муваффақона барои паҳлавони мизбон сомон наёфт. Шамшод Абдуллоев як кӯшишеро анҷом дод, аммо аз иҷрои ин усул варзишгари шаҳри Кӯлоб хеле хуб бархурдор буд. аз ин вазъияти мураккаб раҳо ёфт. Шамшод бисёр моҳирона устокорона амалҳоеро анҷом медиҳад ки ҳариф дар ҳайрат мемонад. аммо Шоҳрух Амирхонов ин маротиба ҳам аз мушкилӣ раҳо ёфт. паҳлавони шӯҳратёри ноҳияи Рашт хеле дилпурона амал мекунад. нисбат ба Шоҳрух аллакай қувваи изофае ки инҷо ҳам нафаскашии паҳлавон, ҳаракатҳояш, ҷастану амал кардану мубориза бурданаш дар ҳар маврид хеле бартарӣ дорад ва осеби Шоҳрух Амирхонов ба гумонам ҷиддӣ нест. духтурони даст мусобиқа ҳоло ба меҳмони шаҳри Кӯлоб кӯмак мекунанд ва се шоҳҷоиза тавре ки баён кардем инҷо мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия таъсис доданд. шоҳҷоизаи аввалро Ғаниҷон Ғаниев паҳлавони хеле умедбахши мамлакат ба даст овард ва ҳоло барои шоҳҷоизаи дуюм мукофоти олӣ автомашинаи сабукрави тамғаи Мерседес Бенз 4000 сомонӣ ва боз инҷо ҳам 5 мукофоти дигар ки чун зам гардид. ин бори дигар аз ҳамон дилсӯзӣ ва садоқати бепоёни кумитаи тадорукот нисбат ба варзишҳои суннатӣ дарак медиҳад. гувозмоиро Шоҳрух ва паҳлавони ноҳияи Рашт Шамшод идома медиҳанд. Маҳмадсафо Лоиқов собиқ паҳлавони шӯҳратёри ин минтақа ҳоло ҳакамӣ дорад холисона. бубинед ки хеле бо чобукона ба ҳар самте ки паҳлавонон ҳаракат мекунад кӯшиш менамояд ки албатта дур намонад ва амали паҳлавононро ҳам мавриди назари амиқи худ қарор диҳад. Шамшод фаъолтар аст. дирӯз ҳам дар ноҳияи Тоҷикобод ба гирифтани мукофоти олии шоҳҷоизаи аввалини мавсими имсолаи тантанаҳои наврӯзи байналмилалӣ шарафёб гардид. агар имрӯз бахташ дар майдони худ омад кунад, Шоҳрух Амирхонов як кӯшиш кард. ин варзишгари ноҳияи рӯдакӣ чун баён кардем ки ҳаким як ғалаба дошт ва дар ҷараёни зурозмоии паҳлавонон дар гилеми дигар ҳаким мубориза бурда истодааст. аммо рақобати марказӣ барои ҳамон мукофоти олӣ чун баён кардем ки ҳоло миёни Шамшод ва Шоҳрух идома дорад. Шоҳрух ин маротиба ҳам Шамшод як ҳолат, як усуле ки дар гӯшини ҷуддо бо ҳамон истилоҳе ки мелница хеле ва хеле маъмул аст ва ин амалро ҳам Шоҳрух хуб пайхас кард, нагузошт ки ин ҳолат усул амалӣ гардад ва ду ҳолати хавфнокро Шоҳрух Амирхонов бартараф карда тавонист. акнун маротибаи сеюм аст ки бори дигар ҳам Шамшод ба ҳуҷум ва ба ҳамон ҷиддият амал мекунад
و شاهرخ این مراتب ببینید که حالت راکی چون بیان کردیم اما جفز دستی راست رو با کمربند حریف برد اما در داشتن کمربند موفق نگردید و زود هم شمشاد به حمله میگذارد نمیگذارد به سمت چپ به کناری راست داشتن اورینج دست گریبان کمربند تمام نیرو و قوه خود را بهر آن روانه میسازد که در میدان خود موفق باشد اما شاهرخ امیرخانوف امکانیتش نمیدهد هرچند که خسته شده است نسبت به شمشاد عبداللهیف الکی از 5 حالت مشکل شاهرخ امیرخانوف رها یافت اگر دیگر پهلوان میشد در مقابل با شمشاد تاب آوردن نمیتوانست و شمشاد میتوانست که چنین فرصت ها سری وقت ظفر یابد خیرالله نظریف حالا با شاگرد شاهرخ امیرخانوف که چند سال قبل شاهرخ هم تحت رهبری این مربی صاحب تجربه استاد ورزشی درجه بین المللی تمرین میکرد و در جمعیت ورزشی دینمو نیز عین زمان دستور خیرالله نظریف سری وقتی است برای شاهرخ امیرخانوف و آزمایی همانا ادامه می‌یابد و بار دیگر هم شمشاد عبداللهیف یک عمل دیگر را خواست که خوب استفاده کند این مراتب هم بختش آمد نکرد بیشتر اینجا 6 حمله استفاده 6 اصول 6 دفعه از جانب پهلوان ناحیه رشت شمشاد عبداللهیف به نظر رسید و 3 مراتب پهلوان شهر کلاب به حمله گذاشت برای عملی کردن همان اصولهای جالب خود یعنی 1 برابر حرکت پهلوان ناحیه رشت بیشتر است نسبت به شاهرخ امیرخانوف نشاندادهای اموری این جریان رقابت را کاملا به نفع شمشاد عبداللهیف حل می‌سازد اما باز وقتی باقی مانده نشان می‌دهد که کدام از این پهلوانان برای این سوپر جام لایقند سزاوار سوپر جام مسابقات با شکوه ناحیه رشت میباشند 3 شاه جایزه چون بیان کردیم اولین برنده شاه جایزه این غنی جان غنیف محسوب می‌یابد و حالا سوپر جام نوروز 2018 در ناحیه رشت میان هر دو این پهلوان است автомашин سبکروی تمغه مرسدس بنز و اینجا هم باز چاروای کلان شاخدار و باز هم 4000 سومانی و تلویزور و باز چندین مکافات هایی که از خاطر بنده هم فراموش شدن و 8 مکافاتی که در اینجا ما البته در ابتدا هم چون بیان کردیم با استثنای شاه جایزه در مجموع خیلی مبلغ بزرگ رو طلب میکند شاهرخ امیرخانوف اعتراض دارد که این خلعت پهلوان ناحیه رشت البته جوابگو برای رقابت گوشتین ملی نیست در گوشتین سامبو چون الکی مخلصان هم اینجا واقفند بهتر میدانند که این کمربند این خلعت برای گوشتین سامبو است و اکنون اعتراض کرد و پیشنهاد نمود که خلعتش را عوض کند اصلا در گوشتین سنتی این و اکنون این رو هم باز سرداوری مسابقه محمد صفا هم با اینوبت گرفت و شمشاد عبداللهیف هم
های سنتی علالخصوص گوشتین ملی در ناحیه رشت بهر در سطح ضروری برگزار کردن چنین چورابینی ها بیشتر زحمت میکشند و محض انا همین فدایکاری ها دلسوزی های بیشتری حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت عملی سازی تدبیرهای سالمگردانی نسل نورس در ناحیه رشت بیشتر و زیادتر مورد عمل قرار میگیرند و واقعا امروز هم در تنتنه نوروز اون چهره هایی که این سبقت ها رو تماشا میکنند، اون افراد نورسی که به میدان اومدن، البته در نهادشان محبت، شوق و رغبت تمرین های پیوسته مربیان با وجود می آید، احیا می گردد که این هم برای تربیت فردای سالمی ملت نسل نورس و جوان خشتی استوار می گذارد. رقابت همانا ادامه می یابد در این سمتی که بیشتر چون مبارزه را هر دو پهلوان هم باز جانکتر می سازند. سعید جلال سیدوف این چهره شناخته و خیلی معروفه اینجا هم غزل شاه دولت شاه قریب بود که همین اصولی دوست داشتهش چون جفت کردن و بعدا حریف رو هم در وقت ضروری در یک لحظه کوتاه البته به تخت پشت پرتافتن بسیارتر هم خوفی کلان داشتم. این عملی که از جانب غزلشاه دولت شد چون آغاز گردید و سعید جلال البته نفر تصادفی نیست، این فرصت ها رو خیلی خوب میداند، برخوردار است از همه اصول های گوشتین ملی و از استعداد هنری حریفش که الکی در چندین مسابقه ها این پهلوانان یکدیگر را خوب شناختند و واقفند از تمام استفاده بند و اصول های گوشتین ملی در جریان مسابقه های زیادی جمهوری تاجیکستان، محض در تنتنه های نوروز با شکوه بین المللی شهر و ناحیه های کشور در سال 2017. شهرت غزلشاه البته سال 2017 بالا رفت بعد آنی که چون بیان کردیم در ابتدا محسن اسام مرادوف را از جمهوری ازبکستان شکست داد در شهر حصار و سعید جلال باشد البته در مسابقه بین المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سال 2017 برنده مدال طلا شد و در مسابقه های زیادی گرند پری، گرند سلام و باز بار دیگر همین مراتبه غزلشاه دولت شاه مبارزه را جانکتر ساخت. اما سعید جلال سراسیمه نیست، خوب میداند که چی کار را باید در دقیقه های اول سامان دهد، چی کار کند که حریف به حمله گذارد و چی عمل را انجام دهد که عکسی حالتهای لازمه برای حریف باشد. چون دقیقه ها پس سر می شوند سعید جلال سیدوف هم بیشتر الکی منتظر می شود، اما فرصتی که باز غزلشاه دولت شاه سامانش دهد همون عملی که البته در موردی مساعد سعید جلال هم بسیار احتیاطکارانه، استاکارانه و ماهرانه عمل میکند در همین موردی که خیلی هم این شاه جایزه سیوم است که میان هر دو پهلوان الکی اعلان گردیده است و هر دو پهلوان هم ارزنده‌اند به چنین تحفه های عالی، چون که در مملکت هم سعید جلال سیدوف، هم غزلشاه دولت شاه، خورشید مجیدوف و شمشاد عبداللهیف، شاهروخ امیرخانوف، نبی محمد خورکشوف، ددخان قربانعلیف، فردوس نسیموف و ده ها نفران دیگر که امروز البته اگر ما توجه کنیم به همان چهره های اصیل صدرنشینند، اینها در همان مقام های افتخاری جای های خود را معین کردند در میان پهلوانان شهرتیار کشور. غزلشاه دولت شاه باز همون عمل قبلی که چون درباره اجرا کردن همین اصول وصفش کردیم، اما از سعید جلال سیدوف امتیاز ستانیدن خیلی مشکل است. غزلشاه دولت شاه توجه میکند حالا باز با امر داور محمد صفا لایق زاده
рақобат идома меёбад. мукофоти олии шоҳҷоиза автомашинаи сабукрави тамғаи опел, некси опел мерседес бенз. ин се шоҳҷоиза ки кумитаи тадорукот таъсис доданд барои паҳлавонони шӯҳратёр, барои майдондорони мусобиқоти бошукӯҳи ноҳияи рашт. аллакай ду шоҳҷоиза соҳиби худро пайдо кард ва акнун охирин сабқат, лаҳзаи хеле ҳассос барои ҳарду. Саидҷалол Саидов инҷо ҳам чун интизор шуд, акнун мақсадаш амалӣ намегардад, чун дақиқаи 5-ум 7-ум паси сар мешавад. инҷо ҳам бештар акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба амалҳои дигар, ба фурсатҳое ки ҳарду ҳам интизорашанд, ҳам Ғазалшоҳи Давлатшоҳ ва ҳам Саидҷалол Саидов. таваҷҷӯҳ бештар албатта барои бештар мувозинатро гум кардани ҳариф. инро ҳам мехоҳад Саидҷалол бештар ҳадафи истифодаи худ қарор диҳад ва Ғазалшоҳи Давлатшоҳ ҳам чунин фурсатро интизор аст. наврӯз албатта дар ниҳоди мардуми шарифи ҷумҳурии Тоҷикистон шӯлаи муҳаббат, садоқати пайвастаро ҷиҳати албатта рушди бемайлони соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат боз ҳам эҳётар месозад. имрӯз ҳамчун мушоҳида мекунем ки шукр аз фазои ободу озод ва суботу амни ватани маҳбуби мо Тоҷикистони соҳиби истиқлол ки бо ибтикор ва ташаббусҳои созанда ва иқдомҳои варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки варзишҳои суннатӣ чунин рушд меёбанд ва ҳатто барои бузургтарин мукофот паҳлавонон ҳам имкон доранд ки дар майдон рақобат кунанд. ин як василаест ки паҳлавононро ҳам рӯҳбаланд месозад. яъне барои қадршиносии як сабқат паҳлавон он қадар сазовори тӯҳфаи шоиста мегардад ки барои тамрини яксолаҳаш кофист. ин таъбир фикр мекунам дар роҳи музаффариятҳои ояндаи паҳлавонон ҳам як қадами устувор хоҳад гузошт. Ғазалшоҳи Давлатшоҳ паҳлавони ноҳияи ёвон хилъати сафед дорад. ёдовар мешавем бори дигар ки Саидҷалол аллакай аз ҳамон амалҳое ки дар сабқатҳои дигар мекард хулосагирӣ кард ва бояд корро дар самти пирӯзӣ бо дигар тарз сомон диҳад. Ғазалшоҳи Давлатшоҳ бошад бештар дифоъро ихтиёр кардааст. ду маротиба ҳамлааш ҳам на чандон натиҷа бахш буд ки аз ин бартаи мушкилӣ Саидҷалол Саидов ба осонӣ раҳо ёфт. аммо Саидҷалол бошад 5 дафъа усулҳои маъмул ва дигарро мавриди истифода қарор дод, новобаста аз оне ки муваффақ нашуда бошад ҳам, аммо дар маҷмӯи кӯшишҳо бартари ҷониби Саидҷалол Саидов аст. аён аст ки Ғазалшоҳи Давлатшоҳ албатта дар муқобили Саидҷалол Саидов албатта аз ҳисоби таҷриба, аз ҳисоби боз ҳамон бархе аз омилҳои асосии комёбии паҳлавонон то андозае фарқ мекунад ҳунари Саидҷалол Саидов. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин дақиқаҳои охирине ки хеле пуршиддат сурат мегирад. мухлисон ҳам пазмони натиҷаи охирин рақобатанд. барои шоҳҷоиза ҳарду талош доранд. чун баён кардем ки аллакай ин шоҳҷоизаи сеюм аст дар мусобиқаи бошукӯҳи ноҳияи рашт. Саидҷалол Саидов аз боло ҳарчанд ки камарбандро ҳам надошта бошад, аммо имконияти беҳтар дорад, чунки сари остини ҳарифро хеле пурқувват дошт. валакай Ғазалшоҳи Давлатшоҳ аз ин ҳолат раҳо ёфту баъдан кораш омад накард, дастро ба мушкилӣ барканд. аммо Саидҷалол Саидов айни муддао ана ҳамин усули дӯстдоштаро хуб истифода кард. имконияташ дод ки бубинед дасти
рости паҳлавону дасти чапи ҳариф ва дар ниҳоят ҳам тартиби дигар ҳаракат ба самти чап нишон дод, аммо ба канори рост Саидҷалол Саидов партофт анҷом дод ки он ҳам бо муваффақона сомон ёфт ва воқеан ҳам Саидҷалол Саидов дар рақобати охирини хеш барои шоҳҷоиза чун муборизаро ҳам ҷоноктару ҷолибтар кард ва ин лаҳза як партофти дигари Шамшод Абдуллоевро ҳам мо манзури шумо кардем ва баъдан он суперҷон буд ва дар ниҳоят охирин партофт барои мукофоти олӣ буд ки Саидҷалол Саидов онро сомон дод, пирӯз гардид. мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлати ноҳияи Рашт ба паҳлавони ғолиб шоҳҷоизаро тақдим кард ва ҳамчунин ба мақоми дуюм ба паҳлавоне ки дар муқобил бо Саидҷалол Саидов барои шоҳҷоиза мубориза бурд мукофоти пулӣ тақдим намуд. ба шумо ҳам дӯстони азиз мо ҳамеша зафару комёбӣ орзумандем. наврӯзатон бори дигар муборак бошад. то ба дидори дигар сарфарозу саломату сарбаланд бошед.